ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. Бародарон, пеш аз старт кардани мавзӯъ дар ёд меорем ки дар Созмони Миллали Муттаҳид яъне ООН порчае аз достони Гулистони Саъди Шерозӣ шиори онҳо гаштааст. Яъне дар соли 2005 аз намояндаи Эрон доктор Ҷаъфар Зариф қолине интиқол дода шуд ки масоҳати он 25 метри квадратӣ мебошад. Дар қолин бошад бо тилло шеър аз Гулистони Саъди Шерозӣ нависта шудааст. ба фикрам ин порчаи шеър ба ҳамаи мо маълум аст. бани одам аъзои якдигаранд, ки дар офаринист зи як гавҳаранд. чу узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. бале дӯстон, ана ҳамин порчаҳо шиори Созмони Миллалӣ гашт. биёед акнун дар бораи ин олими барҷастаи форсу тоҷик, ки достонҳои он ба тамоми ҷаҳон паҳн шудааст, шинохт мешавем. абу муҳаммад Муслиҳиддин ибн Абдуллоҳ, машҳур ба номи Саъди Шерозӣ ва Мушрифиддин, яке аз номдодтарин ва забардасттарин шоирони порсгӯи орифони асри 13 форси тоҷик мебошад. шайх Муслиҳиддин Саъди Шерозӣ соли 1184 дар шаҳри Шероз ба дунё омадааст. аз рӯи гуфтаи худи Саъди Шерозӣ, хонаводаи ӯ ба табақаи зиёиён тааллуқ дошта, падару бобоёнаш аз арбобон ва донишмандони дин буданд. дар пешравии маънавии ӯ ҳиссаи падараш хеле бузург аст, аммо тақрибан дар 12-13 солагӣ падари ӯ аз олам мегузарад. Саъдӣ дар ҷавонӣ ба Бағдод рафта, дар мадрасаи калонтарини Бағдод Низомия дохил шуда таҳсили худро давом медиҳад. мадрасаи Низомия аз мадрасаҳои дигар Бағдод ба он фарқ мекард, ки машҳуртарин олимони замон дар он дарс мегуфтанд. адабиёт дар доираи мударрисон ва донишҷӯён он мақоми азим дошт. дар китобхонаи мадраса беш аз 200,000 ҷилд китобҳои қаламӣ нигоҳ дошта мешуд. пас аз хатми таҳсил, Саъдӣ ниҳоят дар солҳои 1215 аз Бағдод ба саёҳат мебарояд. вай аввал роҳи шаҳрҳои муқаддаси мусалмонӣ Маккаю Мадинаро пеш гирифт. дар ибтидо Саъдӣ фақат нияти ҳаҷ дошт, вале дар тӯли роҳ ӯ бо мардумони гуногун вохӯрда, дар бисёр маҳфилҳо маҷлисҳои ваъз орост, осорию харобию зулмро дид. бинобар ҳамин сафари ӯ бо ҳаҷгузорӣ ба охир нарасид. шоир саёҳаташро қариб 40 сол давом дода, пиёда ҳамроҳи корвониён ҳиҷозу Шом, Мисру Фаластин, вилоятҳои Мағрибу Озарбайҷон, Арманистон, Осиёи Хурду Эрон, Моворонаҳру Хуросон, Қошғарду Ҳиндустон, Ҳабашистону Африқои Ҷанубӣ ва ғайраҳо давр зад. дар ин ҷаҳонгардӣ Саъдӣ аз халқҳои гуногун меомӯхт, таҷриба меандӯхт ва донишу таҷрибаи ҳосилкардаи худро ба онҳо меомӯзонд. дар суханрониҳои Саъдӣ тарғиби дониши ҳунар, ташвиқи омӯхтани илм, талқини одамгарӣ, ситоиши сулҳу сафо ва осоиш мақоми асосӣ дошт. вай зулм, ҷаҳолат, хиёнату ҷиноят ва ҷангро маҳкум мекард ва ниҳоят дар миёнсолӣ ба зодгоҳаш бармегардад. материали саёҳаташ дар китобҳои ахлоқии ӯ Бӯстону Гулистон истифода шудаанд ва ҳам аз ишораву маълумоташ дар ин асарҳо мо аз сафарҳои вай огоҳ гаштаем. Саъдӣ рӯзгори фақирона мегузаронд ва ҳар чизе аз хӯроки боқӣ дошт ба ҳезумкашону бечорагон медод. соли 1292 дар ҳамон манзили фақиронааш, ки дар беруни шаҳри Шероз воқеъ буд, аз олам даргузашт. ӯро дар мавзеи мусаллои Шероз ба ҳоқ супориданд. марқади ӯ акнун тавофгоҳи аҳли дил аст. азбаски Саъдӣ 108 сол умр дидааст, дар байни халқ ибораи умри саъдиёна машҳур аст. муроди бисёр одамон ба ин гуна син расидан аст. бародарон, ин буд маълумоти мо дар бораи Саъди Шерозӣ. агар маълумоти мо ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед ва бо нашуданро аз ёд набароред. сар баланду хонобод бошад.